ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдом мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона қатъи маълумотош дар номераи имо ба ҳисаби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран аст ки мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиста кунед. Дар имо ба ҳисабтон марҳамат рафтем. Якум квартираи фурӯшӣ. Якум квартираи фурӯшӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Шоҳ Мансур 1 гуфтагӣ аст дар кӯчаи Назаршоева 138 пеши автовазаи Помириҳо гуфтагӣ аст пеши Паровоз назди ресторанда. Кадом маълумотшо нафаҳмидед, аз соҳиби амин квартира мегиред. Сехонага квартира бардорон дар дуюм ошёна қарор дорад. 56 квадрати метр аст ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни, калидор ҳамаш аст ки ремонти хуб аст, барои зиндаги кардан 100% аст. ба пеши квартира мега маршруткаи 15 33 35 7 мегзарад, ҷои беҳтарин мегад. сехонага квартира бо нархи $35 фурӯхта мешавад ки боз мегад савдо ва муомилаи хуб мекунем. ба якхонагам алиш мекунем, мегад ки болоиш пултиам мегад, яъне ки вариантҳои алиши ба якхонага кардам мешавад. шаҳри Душанбе дар райони Шоҳ Мансур барадорон. Кадомитон ки мехаред марҳамат дига маълумотшо аз рақамошо гирем. $35 боз муомилаи хуб мекунем, мегад соҳибшон. агар шумо махалли квартираи фурӯшӣ, хона, замин, мошин барои реклама дошта бошед, дар номераи ватсап имо рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига сарбадон азиз қарор дорад дар ноҳияи Шарора гуфтагӣ аст, тарафи Ҳисор дар шаҳраки Шарора қарор дорад, тарафҳои Тахтабозор гуфтагӣ аст, маҳаллаи Ганҷрейз. Амихел маълумот аст. обшо мегад 2 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардага, 1 калидор, ошхона, баня, кухниш аст ки хона полни ход бо ғӯшти пухта омода шудааст. фақат болоша мепӯшонед, дар теза мечаспонед, медоред зиндагӣ мекунед. бо нархи арзон мега мефурӯшед. обсоичам аст, срочно мега сом дар кора бо нархи 78000 сомонӣ барадорон. бо савдо ва муомилаи хуб мекунед, мега срочно сом дар кора, яъне ки бо нархи арзон фурӯхтесиян. ба кадоми шумо ки дар кор аст, марҳамат хонае ки уже нимкаласус аст, болоша мепӯшонед, медоред зиндагӣ мекунед. рақамошон аст, дута рақамошон ҳардош кор мекунад. дигар маълумотша гиред. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига сарбаҳдорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар ноҳияи Сино гуфтагӣ аст, райони Сино наздики бозори Балхта, ҷои беҳтарин мега соҳибшон. хонаи сеошӯна бардорон ки хона коробка аст. 8 сотиқ замин аст ки зиёда мега аз 14 хона мега зиёдтия мега калидор, баня, ошхона ҳамаш мега дар дуруни ҳамин хона аст. хона проекти замонавӣ сеошӯна хона аст бардорон. срочно мега мефурӯшем. нархаш бо маъсият трездаҳои пластикӣ мега дорад, яъне ки хай бо дига маълумоти пурраша мегирен. хона сеошӯна вариантҳои алишиам ҳаст мега, яъне ки ба квартира алиш мешавад бардорон. асосан мега сабаби фурӯхтан мега соҳибшон дар Россия зиндагӣ дорад, мега ки мо дар Россия мега ба ҳамин хотир, яъне ки мода дар кор нест, мега ҳозираша мефурӯшем, мега хай барои яке омадан меҳмонӣ ягон чиза як квартира мегирем, мега агар алиш дошта бошен, алишам мешавад, нархаш бо масъулият фурӯхта мешавад. дӯстон, яъне ки соҳибшон дар Россия бумене ки мегад сабаби фурӯхтанаш ҳамия мега. рақамошон аст кор мекунад, марҳамат дига маълумотша гирем. хона 100% ҷои беҳтарин даҳад. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги навбатия сарбаҳдорон қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар пушти заправкаҳо гуфтагӣ аст. дӯстони азиз ки ҳамин хеле маълумот аст, кадомиша хай нафаҳмиден, аз соҳибашон мегирем. обшим 7 сотиқ мега замин аст, 3 дар хона кардагӣ тайёр ки кухни, баня, подвал, яъне ки калидор дар дохили хона ҳаст, мега обсвет аст, мактаб, беморхона ҳамаш наздикии хонада ҳаста мега соҳибшон.
7 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ тайёра ки ремонт дорад аббои пӯпӯи ҳамаш задагӣ аста гирди хона маҳкам бо нархи арзон мефурӯшад мега срочна сум дар курай 107 000 сомонӣ брадорон боз муомила ва савдо мешавад. ба кадоми шумо хи хонаи арзон ки лозим бошад маърамат дигар маълумотша метавонед аз рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россияшон гирен фақат одамони харидор. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатии Сабадрон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Хушманзар гуфтагасай поёни Гонҷи Зариявосток яъне ки тор хонара мегад роҳи асфалт ҳастай. обши мега 6 сотиқ замин ҳастай ки 4 дар хона кардагӣ тайёра ки обсвер дорад ошхона ҳоҷатхона дута подвал ванния ҳамаш дар дуруни хона ҳастай ки хона мегад бо ғишти пухтакати омода шудааст шкатур рангбор ҳамаш кардагӣ ҳастай термикс дорад. гирди хона ду тарафаш маҳкам ҳастай дегдохона дар берун ҳастай дарахтони мевадиҳанда наздикии хона мегад оби калон дарё ҳастай. дӯстон ази хона мегад арзон фурӯхта бошад бо нархи нарша нагуфтиям бо маслиҳат мегад мефурӯшем срочнае сум дар курай. ба кадоми шумо ки маъқул бошад маҳрамат рақамҳои Россияшон ҳаста дар рақамҳошон имо WhatsApp пайваст дорад метавонед ки дар WhatsApp имо ё ки дар худашон занг занед бештар маълумотша гиред ҳуҷҷатҳои хона мегад 100% арзон метия мега фақат одамони харидор ки полни худ сумуш наличи бошад. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед то охираш тамошо кунед ва ссилкаша поделиться кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар райони Сино гуфтагӣ ҳастад дӯстони азиз ки гипераземда мешавад пеши вайни Гарадок мегад соҳибшон доми 9 ошӯна мегад дар ҳафтумаш қарор дорад. духонага квартира бардорон дар ҳафтум ошӯна қарор дорад 40 квадрати метре ки обсвер дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термиз кондитсионер ҳамаш бо шароитҳои нав яъне ки замонавӣ новостройка домо мега ремонташ полни худ кардагиай бо нархи 260 000 сомонӣ боз савдо ва муомила мекунем кадоме ки харидори аниқ бошад духонага квартира райони Сино гиперазем ва яъни Гарадок. баъдон узр агар кадоме то ки маълумотша нафаҳмида бошед аз соҳибашон маърамат занг зада гирен ба шумо бештар маълумотша мефаҳманд агар ки шумо харидори аниқ бошед. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии Асадбаатро ҳамчун хонаи ки дача чихеле ки ба шумо маъқул бошад дар Варзоб дар Варзоб мегад лаби роҳи калонда мегад ки ҷои Варзоб да нагуфтан ҳамин хел маълумоти хорӣ тоқа Варзоб астае. обши мега 4 сотиқ замин дорад ки 5 дар хона кардагия мега хонаи ду ошӯнае обсиш мегад пайстани астае ошхона баниямаш аста гирди хона маҳкам ва қатишам мега боғам дорад боға мега ҳар намуд дарахтони мевадиҳанда дорад баъдон сари роҳи калонда мегад соҳибшон обуш мегад пайстани ҳастае ва светам мегад намекушанд бо нархи 220 000 сомонӣ фурӯхта мешавад боз мегад савдо ва муомила мекунем ҷои нағза мега буд ҳавои тоза дорад барои отдих ва барои зиндагӣ ҷои мувофиқ астае. дӯстон ба кадоми шумо ки маъқул ки бошад маърамат рақамҳошон аста метавонед ки бештар маълумотша гирем аз шумо хоҳиш ки як дон лайк бепул дарек надоред лайктона мондан гиред то охираш тамошо кунед. квартираи фурӯшии навбатии Сабадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтагӣ астад пеши табачка пушти бозорчаи Мадад яъне ки дӯстӣ назди коллеҷи тиббӣ кадом ҷоша ки нафаҳмидед аз соҳибашон мегирен. якхонага квартира бардорон дар якум ошӯна қарор дорад доми 4 ошӯна мегад яъне кирпични дар якумаш қарор дорад 45 квадрати метре ки дарунаш мега хеле калон астае обсвер дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термиз кондитсионер ва канализатсия мегад пайва ҳастае. хона мега ремонти замонаи бо ҳамаи шароитош муҳайё аста хона мегад люкс ремонт кардагӣ аста срочна мефурӯша мега бо нархи 255 000 сомонӣ кадоме ки харидори аниқа мегад боз савдо мекунем ҷои нағза яъне ки биен квартира аз пеш бинед мега баъд муомила мекунем. хоб баъдон агар шумо махали квартираи фурӯшии хона замин квартира мағоза ягон чи барои реклама дошта бошед мошин дар WhatsApp имо рӯй кунед фурӯшда мемонед. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии Асадбадрон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленинский район нагуфтиан куҷо шуда кадометон ки мехарен узри зиёд аз мо вобаста нест барое ки маълумот пураша нагуфтиан фақат ноҳияи Рӯдакӣ. обши мега 6 сотиқ замин астае ки 5 дар хона кардагӣ тайёрае ки хона мегад ҳамаш тайёра фақат дар треза шкатур ҳамахи кору мондаги хона
коробка ҳастай. Ошхона байнаш мега дар дуруни хона ҳастай мега соҳибшон. Срочно мега мефурӯшем. Як кули оби 10 тоннага мега хатиш ҳастай. Бо нархи 180 000 сомонӣ бардорон боз савдо ва муомила мекунем мега соҳибшон. Дар гирди ванаш одамо зиндагӣ доранд. Свеча мега дуже пайваст дорад. Фақат шкатуру намхали дар тереза амхи рангу бор мондага мега хайбо аниқ қадар гирен рақамошон дар поёни видео. Квартираи фурӯши навбатӣ аст баъдуни азиз қарор дорад. Инам дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагааст. Дар мияз кабинат амхир маълумот астае. Яъне ки райони Фирдавсӣ дар мияз кабинат амхир маълумоти пураш ҳамин астае. Духонага квартира бардорон дар дуюм ошина қарор дорад. 48 квадрати метрае ки пеши мактаби 17 мегад соҳибшон. Балница ҳамаи чизош мегад дар наздикӣ ҳастае. Чанд намуд мегад транспорт ва пеши квартира мегзарад. Ошхона баня ҳамаш ҳаст. Адели ремонти замонавӣ, кондитсионер, термис, яъне хона мегад ремонти замонавӣ кардагааст. Срочно мефурӯше мега. Дар пеши квартира мега масҷиди калон астае. яъне мактаб ҳамаи чизои лозим астае. Бо нархи 305 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Боз мегад арзон ва муомила мекунем. Аз 305 000 муомилаи хуб дорад. Фақат одамони харидор бошанд. Аввал бинем мега квартира аз пеш бо савдо мекунем ки тавассути телефон ё ки ба шумо маълумоти бештарша мефаҳмонам марҳамат. Квартираи фурӯши навбатӣ аст баъдорон. Ин нав қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар пойтахт. Духонага квартираи баъдорон дар шашум ошина қарор дорад. 54 квадрати метр ки духонага 54 квадрати метр астае. Дар шаҳри Душанбе вайни гарадок пушти заправкаи Фароз мегад соҳибшон. Об свет мега пастяни ҳастае пайваст. Ошхона, кухни ҳамаш отдельно аст. душон аст ки ремонти замонавия мегад соҳибшон. Ростига маълумотош бисёри баъд аст. Кадом метавонед ки агар маҳқуқ карда бошед марҳамат дигар маълумотшо аз худашон гирен. Нархаш 300 000 сомонияе. Савдош мега дар назди квартира мешавад мега. Беҳуда занг назанен. муомилаи хуб мекунем мега дар назди квартира. ҳамаи шароитош муҳайё дӯстон марҳамат занг занед. Квартираи фурӯши навбатӣ аст баъдуни азиз қарор дорад. инам дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар пойтахт. Чӣ хеле ки шумо бисёр хоҳиш мекунед ки аз шаҳри Душанбе квартира бисёр монем. баҳри шумо ҳамаш аз шаҳри Душанбе аст ки дар 104 микрорайон қарор дорад. назди ресторани Самандар мега, пеши зубной, яъне ки мактаб, поликлиника, ҳамаи хел чизо, ресторан, масҷиди калон ҳамаш наздика мегад соҳибшон. Духонага квартира баъдорон дар 4 ошина қарор дорад. 37 квадрати метре ки обсвет дорад. Ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом ҳамаш отдельно аст. ремонти замонавӣ. ҳуҷҷатош ҳамаш мегад бе проблема. ҳамаш техпаспорт ҳамаш қоидавияе. срочно мега мефурӯшем. Дами мактаб ҳамаи чизи мегад лозимӣ. детский сад, школа ҳамаи хел ҳамаш дар наздики квартира аст. доми 4 ошина мегад дар 4 ошина қарор дорад. Духонага квартира баъдорон бо нархи 310 000 сомонӣ. боз мегад савдо ва муомилаи хуб мекунем. Кадоме ки мехарад арзонтар метия мега соҳибшон. Не ки илтимос мегад беҳуда занг занад. ҳуҷҷат ҳамаш 100%. хайна бидем чӣ хеле ки суратош навдедеса дӯстон азиз. инам хали квартира тайёр астае. рақамошо дар поёни видео аст. марҳамат занг занед. бештар маълумотшо гиред фақат барои одамони харидор. хоб дӯстон, агар шумо хали квартираҳои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, мошин барои реклама, дар ватсапи мо рекнем. мо реклама мебинем. ин буд 12 хонаи фурӯши мо. То видеои оянда.